ассалому алейкум тамошобинони азиз, субҳ хайр, хуш омадед ба канали мо. Ҳозир мехоҳам барои шумо анамин ваюра нишон диҳам. Сангои минус плюс, нусхаи минус плюс. Чӣ хеле ки медонед, анамин намудо ҳастай. Ҳамаш да паплинои дубайст ки нархи ино 150 сомонай, нархи донаш. Касе ки опт мегира бо арзон мешава. Ира бинед. Сангои Сваровски доранд. ҳозир якта ба якта гулошона нишон метиҳам. баъд як чиз дига дӯстони азиз ки ҳангоме ки бозор мебиёед, шумо на танҳо санга нигоҳ кунед, инчунин худи материала нигоҳ кунед ки дар чӣ хели материал задагиае ҳамин нусхаи санг. баъзан дар материалҳои анамихе арзонак ҳамин нусхаҳо задагиае арзонтарай нархшон, вале худи паплини нағз нест. ё ин ки баръакс дар паплинои нағз намихе сангои простой задагиае чӣ хеле меган. ира бинед чӣ хеле гулакҳои фасон. ҳамаи ҳами материалҳое ки имрӯз ман нишон метиҳам, нусхаҳои минус плюс, ҳамаш 150 сомон нархи дона. касе ки мисол опт мегира бо арзонтарак мешава. ина доставка ҳам дар дохили Тоҷикистон дорем, ҳам дар Русия дорем. нусхаҳои нав, паплино ҳамаш нусхаҳошон новинкае. ира бинед чӣ тавре медонед дубайскиё мешави чӣ намешава материалаш. анаи садбаргора бинед, садбарги сафед. имсол бисёртар анами рангои чӣ меган рӯшанак мудае. касеам хера нағз мебина ҳамин намуд нусхаҳора, дониста бошед ки анамин нусхаҳо ҳастай, метавонед ки дархост кунед. аз дур як маротиба нишон диҳам ҳамаи паплинора, то ин ки хубтар беҳтар шумо дида интихоб карда тавонед. анаишам фасон.